салому дуруд ассалому алайкум ба ҳар яку як шумо бародарону хоҳрони муҳоҷир хуш омадед ба шабакаи муҳоҷир ва қонун. ҳатман ба шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш намекунед. наворҳои моро гирифта ба мардум паҳн мекунем ки то ки ҳама аз ҳуқуқҳои худ дар ҳудуди Россия бохабар бошанд. имрӯз гап мезанем боз ҳам дар бораи Амина. Регистратсияи коғазӣ ба мо лозим аст ё не? Дар куҷо лозим аст? Чӣ кор бояд кард? Барои чӣ полис то ҳол моро дошта дар кӯча регистратсияи коғазӣ мепурсад? Барои ки манро ҳам дошта дар кӯча регистратсияи коғазӣ пурсид ва ман Амина дорам. Аминаро дошта қонуну статьяю пунктош ки фаҳмондам ки документома доду ҷавоб дод. ман мехоҳам ки шумоям ҳамин хел бошед ва шумоям ягон хел агар вай вақте ки гап зад чашмаш ба нигоҳ карда наистоду шарт қонуну законҳоя гӯеду аз пайи коратон шавед. ин чиз бисёр муҳим аст. ҳатман наворро то охир нагузоронда тамошо кунед. дар байни навор, дар сари навор, дар охири навор бошад маълумоти даркориро барои худ пайдо мекунед. ва одамое ки агар ба шумо боз ҳам бисёртар хабар даркор аст, марҳамат, телеграми мо Қонун РФ, силкаи телеграмро дар зери навор мегузорам. дар он ҷо ҳама муҳоҷирои тоҷик байни худ саволу ҷавоб мекунанд, ба ягон мушкилӣ дучор шудан ба якдигигишон мерасонанд ва ман низ дар он ҷо воситаи овоз катӣ ҳар бор ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. ҳатман обуна шавед, силкаашро дар зери навор мегузорам. агар ба шумо маълумотҳои ҳуқуқӣ пулӣ лозим шуд, консултатсияи пулакӣ, марҳамат, дар номерҳои дар зери навор буда ба WhatsApp нависед ва маблағашро гузаронад, чекашро партоед. ман ба шумо занг зада шахсан ба саволи шумо ҷавоб медиҳам. консултатсияи мо ройгон нест, барое ки бисёр одам бепул ҳисоб карда занг задан мегиранд, вай телефон ягон кас ҷавоб намедиҳад. фақат дар WhatsApp менависед ва ба саволи худ ҷавоб мегиред. дар бораи Амина аз 1 сентябр ба кор шурӯъ кард. маро дар кӯча полис қапид. ман ронандаи мошин ба мошин гаи қапид ва маро гуфт ки Аминаи нишон диҳам, регистратсияи коғазӣ пурсид. барои чӣ? Барое ки ҳоли худи полис қонунро намедонад, яъне ки шинос шудагӣ нест. вақте ки шумоям ба ҳамин хел ситуатсия дучор шудед, агар Амина доред, чӣ кор бояд кард? шумо ҳамон коргари полисро гӯед ки я прошу вас ознакомиться с федеральным законом номер 121 от 23 мая 2025 года, который вступил в законную силу с 1 сентября 2025 года. яъне ки қонуни таҳти рақами 121 аз 27 май ки 1 сентябр ба кор шурӯъ кард, шинос шавед, яъне ки ознакомиться. бо як чизи дигар ки фармони МВД рус ҳаст, таҳти рақами 562-563. ҳатман ҳамаи ҳамин қонунҳоро ман дар силкаи навор, дар зери навор мегузорам силкаашро. ҳатман даромада шинос шавед, ё ки аз ҳамин навори ман даромада аз пасаш гирифта ба ГАИ бошад ё полиси кӯча бошад, ППС бошад, нишон диҳед ва ҳатман ба полис расонед ки пускай он и ознакомится с указом МВД от 11 августа 2025 года, яъне ки 11 август фармон аз тарафи МВД таҳти рақами 563 ва 562 ба кор шурӯъ кард, ки фаҳмонда медиҳад ки касоне ки Амина доранд, Аминаро регистратсияи коғазиро напурсанд, яъне ки регистратсияи коғазӣ аз байн рафт. барои ҳамин ҳатман фаҳмед, қонун таҳти рақами 121, фармони МВД таҳти рақами 562-563. баъд Амина ба кӣ дар кор аст? Амина фақат дар ҳудуди Москва, Московския област ҳозирашба кор мекунад ва ба муҳоҷирони меҳнатӣ лозим аст, яъне ки одамои сервизитатон работа фақат ба шумо лозим аст. одамое ки ВНЖ доред, РВП доред, ё ки учоба, ё ки гости, ё ки частни, ё ки кӯдакони ноболиғ дар мактаб мехонед, ба шумо регистратсияи коғазӣ ҳатмист, ранги пештара. одамое ки ба нияти кор омадед дар ҳудуди Москва, Московския област, ба шумо Амина ҳатмӣ аст, вагарне шуморо ба реестр контролируемых лиц дохил мекунанд. агар мо дар як квартира 10-15 кас зиндагӣ кунем, чӣ кор мекунад? ягон кор намекунад. ин ба қонуншиканӣ ҳисоб намехӯрад, яъне ки шумо қонунвайронкунӣ накарда истодед. шумо қонунвайронкуниро пеш мекардед. чӣ хеле ки шумо регистратсияро дар як ҷо мемондед, ба посреднико 10-15 ҳазор додаю, баъд намедонистед ки шумо дар он ҷо зиндагӣ мекунед ё не. ҳозир чӣ хел шуд? шумо Аминаро скачат кардед, ҷои отдихи худ, ҷои места снаи отдиха, хоб ва истироҳати худро
муайян кардед ва 15 кас дар як квартира дар ҳамин момент омад, ҳамон амонс бошад, полис бошад, дар омада ҳамаро қапид. аминаро нишон медиҳед, ягон чӣ намегӯяд, барое ки мувофиқи қонуни 115 федеральный закон 115 о правом положении иностранных граждан ин қонунишканӣ ба намедавад. агар шумо амина дореду аз ҳудуди Москва, Московская област берун шудед, шумо бояд ки давоми 3 рӯз гашта биёед, барое ки шуморо агар 3 рӯз шумо набошед, шуморо аз амина синимат мекунанд ва шумо ба реестр контролируемых лиц ба рӯйхати сиёҳ дохил мешед. агар шумо ба дигар регион ба кор рафтед, чӣ кор бояд кард? агар шумо ба дигар регион кор рафтед, бояд ки дар он ҷо регистратсияи коғазӣ кунед давоми 7 рӯз, яъне ки шумо аз Москва берун шудед, 7 рӯз вақт доред ки дар он ҷо худро ба қайд гузоред. агар бо Москва гашта омадед, бо аминаро карда аз пай кор шавед. саволе ки ба пеш омад, одамое ки кӯдакҳои худро ба қайд мегузоред, чӣ хел карда кунем? масалан, шумо дар ҳудуди Россия кор мекунед, дар ҳудуди Россия Москва, Московская област, шумо амина доред, яки кӯдакатонро бояд регистратсияи коғазӣ кунед дар асоси худатон. соҳибхона кате мереду, регистратсияи коғазӣ карда мегиред дар асоси худатон кӯдакатонро, барое ки барои кӯдак шумо ҷавобгар ҳастед, барои кӯдак метавонанд ки шуморо аз ҳудуди Россия хориҷ кунанд. баъд одамо мегӯянд ки ин соҳиби хона ба ягон хел зиёнаш нест. ягон зиён надорад. амина ягон зиёнаш ба соҳиби хона намерасад, барое ки соҳиби хона ба шумо квартираро дод, шумо худатонро дар он ҷо ба қайд гузоштед. ба қайд гузоштед чӣ хел? фақат ҷои истироҳататон онҷа, ҷое ки чӣ мекунед, регистратсия мекунед, ин ммц сахрова, яъне ки шумо учёт баистодед дар он ҷо, ҷои истироҳататон дар ин ҷо, тамом. ва барои ин ҳозир 4200 сум госпошини мегиранд дар Сахарова барои обслуживание приложения амина. барои ҳамин ҳатман наворо гирифта ва ҳама паҳн кунед, аз ҳуқуқҳои худ бохабар бошед. вақте ки шуморо дар кӯча манъ кардан, хаб наистед ки ба саратон ҳама мушкилии дунёро бор мекунанд. як бор дига гуфта мегузарам, федеральный закон номер 121, указ МВД от 11 августа 2025 года с номером 562-563, яъне ки фармон таҳти рақами 562-563 ва қонун таҳти рақами 121 ки аз тарафи президент иҷро шудагиаст, инҳо бояд ки вайро иҷро кунанд. аллоҳи меҳрубон ҳамотон нигаҳбон бошад ва тиктоку инстаграму дигару дигар чиҳо машғул нашуда ба наворҳои мо аҳамият диҳед, обуна шавед, аз ҳуқуқҳои худ бохабар бошед.